аудиокитоб дар Азия Плюс. қироаткунанда Субҳон Ҷалилов. ҳикоёт ва ҳикматҳо аз маснавии маънавии Ҷалолуддини Балхӣ. сухан гуфтани сангреза. сангҳо андар кафи Буҷаҳл буд. гуфт: эй Аҳмад, бигӯ ин чист зуд? гар расули чист дар муштам ниҳон, чун хабар дорӣ зи рози осмон. абуҷаҳли лаҷуҷу куфрпиша дар ҳузури паёмбар саллаллоҳу алайҳи васаллам дасти худро мушт карда ба ӯ гуфт: агар ту ба ростӣ паёмбари худоӣ, бигӯ ки дар дасти ман чист? паёмбар гуфт: ман бигӯям дар дасти ту чист? ё он чӣ дар даст дорӣ бигӯяд ки ман кистам? абуҷаҳл дуввумиро дархост кард. ногаҳон сангрезаҳо дар дасташ садо бароварданд ва калимаи шаҳодатро адо карданд. аз миёни мушти ӯ ҳар пора санг дар шаҳодат гуфтан омад бедиранг. ла илаҳ гуфту ила аллоҳ гуфт. гавҳари аҳмад расулуллоҳ суфт. аммо оё абуҷаҳл ба мушоҳидаи ин мӯъҷиза имон овард? ҳаргиз. чун шунид аз сангҳо буҷаҳл ин, зад зи хашм он сангҳоро бар замин. хок бар фарқаш ки буд кӯри лаин, чашми ӯ иблис омад хокбин. маснавии маънавӣ ганҷи гаронарзише дар хазинаи маънавии миллати тоҷик ва башарият.